дар хадамоти гумрук шикояти баъзе аз соҳибкорони ӯзбекистониро дар бораи монеагузорӣ барои овардани молу маҳсулоти бинокорӣ аз Ӯзбекистон ба Тоҷикистон беасос хонданд. Хуршед Каримзода, раиси хадамоти гумруки Тоҷикистон гуфт, дар бештари маврид бо сабаби дуруст набудани ҳуҷҷатҳои пешниҳодӣ ва расмиятдарории молу маҳсулот бо таъхир ё дермонӣ сурат мегирад. ҳангоми ворид намудани ин ё он намуди мол на танҳо кошин, дигар намуди молҳо ҳам аст ва на танҳо нисбати Ӯзбекистон. Дар аксари ҳолатҳо аз ҷониби молворидкунанда он ҳуҷҷатҳое ки тибқи кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон муайян шудааст, пурра пешниҳод карда намешавад ва нархи арзнамудаи молворидкунанда ё декларант шубҳанок аст. чанде пеш баъзе аз соҳибкорони ӯзбекистонӣ аз монеагузории мақомоти Тоҷикистон барои воридоти маҳсулоти сохтмонӣ шикоят карданд. Аз ҷумла намояндаи ширкати Кнауф 17 январи имсол аз он изҳори нигаронӣ кард, ки сарфи назар аз пешниҳоди бастаи ҳуҷҷатҳо маъмурони гумруки Тоҷикистон маҳсулотро бо таъхир ҳуҷҷатгузорӣ мекунанд ва ин боис ба афзоиши арзиши молу коло мешавад. $300 qo'yyapti. Bundan tashqari mana 25-yil 1-dekabrdan арзиши базавиро $300 муайян карда истодааст. Илова бар ин аз 1 декабри соли 2025 Тоҷикистон барои воридоти маҳсулоти кошин барои ҳар як тонна $450 пардохти иловагӣ ҷорӣ кардааст. Агар қаблан бо дар назардошти логистика ва боҷҳо арзиши як тонна тақрибан $2000 буд, имрӯз он то $12000 расидааст. тоҷирони мо ба масъулини ҳукумати Тоҷикистон муроҷиат карданд ва ин маҳдудиятҳои ҷоришуда дар шакли боҷу пардохтҳои иловагӣ ба худи масъулини ҳукумати Тоҷикистон ҳам писанд нест. Bekor qilishni so'ragan, lekin mana 2 oy o'tdi, lekin bekor qilinmayapti. Shunda amaliy yordam berilsa, Tojikiston bo'yicha bo'ldi. дар ҳамин мулоқот муовини сарвазири Ӯзбекистон Ҷамшед Хуҷаев дастур додааст, ки кӯшиш шавад ин маҳдудиятҳо аз байн бурда шавад ва агар натиҷа надоданд, чораҳои ҷавобӣ татбиқ гарданд. раиси хадамоти гумруки Тоҷикистон дар ин маврид худи соҳибкоронро айбдор кард, ки нархи маҳсулотро мутобиқ ба нархи бозор нишон намедиҳанд. ҳангоми содирот худи молисолкунандаҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон нарха камтар нишон медиҳанд. дар асл вақте дар бозор омӯзиш мекунӣ, нархҳо ба маротиб аз нархи арзнамуда дар бо ҳуҷҷатҳои гумрукӣ зиёд мебошанд. норозигӣ аслан аз ҳамин ҳисоб буд, ки гӯё нархи кошин баланд бардошта мешавад ва нисбати нархи семент ҳамин ҳолат ҳаст. аслан ду-се молуҷа номбар карда шудааст. содироти молу коло аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон дар соли гузашта $87 миллион зиёд шудааст. воридоти мол дар ин давра аз Ӯзбекистон зиёда аз $49 миллион афзудааст. бино ба омори ҷониби Ӯзбекистон, додугирифт миёни ду кишвар дар соли гузашта ба тақрибан $738 миллион расидааст. маълум нест раду бадалҳои ду ҷониб дар бораи мушкили гумрукӣ дар оянда бо каму зиёдшавии додугирифт таъсире хоҳад дошт ё не.